Салом дӯстони азиз, мо мехоҳем имрӯз бо шумо намихел як мини тортик тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин торт ба мо лозим аст сгушонка валенка, 3 дона тухм, шоколоди обшуда, какао, дилала, шакар, маска, равған, шир, орд ва разрихи тел. Дар аввал мо намихел 3 дона тухмро меандозем, бо 1 пиёла шакар лад мезанем то анҳамихел шуданаш. Пас он равғанро меандозем, каме лад мезанем ва ширро илова мекунем. Лад мезанем ва 10 қошуқ аз орд меандозему, 1 пачка разрихи тел, бо 25 грамм какаоро меандозем, якҷоя мекунем, хамирашро тайёр мекунем. Хамираш бояд ҳамин хел биёяд. хеле тортики бамазза, ҳатман тайёр кунед, пушаймон намешавед, камхарҷ. ва анамон хамирро ба 2 қисм ҷудо мекунем. намехел тунук мекунем дар лалаи тафдон. ва дар ин ҷо кремашро тайёр мекунем. камтар аз маска гирифтам, камтар аз сгушонка варёнка. намехел кремашро тайёр кардам ва дар инҷа дилала барои оро додан тайёр мекунам ва камакашро истифода мебарам. аллакай корҷои мо пухта, намехел бо зубочистка мебинем. Агар пухта бошад дарунаш хамирак намешавад. намехел хеле мулоим ба мазза омадааст ва якум қабаташро намехел аз маскаву сгушони варёнка намехел мешакем. дуюмашро мемонем, мепӯшонем бо маска гӯем бо крем. намехел нағза кард ва намехел бо дар ин ҷо мо ба як андоза мебурем. аз ҳамин қаз мо 12 буромад гӯем. раҳмат дӯстони азиз, ки бо мо ҳастед, моро дастгирӣ мекунед, дар комментария гапҳои хуб менависед ва ҳатман ки видеоро поделитсия кунед. хеле миннатдор мешавем. ногуфта намонад, конкурс идома дорад. ҳатман ба дӯстони худ равон кунед видеои конкурсро. бисёртар одам шавад ҳар моҳ. чӣ хеле гуфтем, аввали моҳ мекунем. агар ки одам кам бошад, ҳамин охирон конкурс мешавад. дар ин ҷо шоколоди об кардаам дорем ва орро медиҳем. намехел аввал метавонед намехел ба ҳамун як орро додани шоколод истифода баред. метавонед тоқа бо маска якум крем кардагӣ истифода баред. ва дар ин ҷо ман худам хостам каме орро диҳам. намехел гул монам. бо гул бошад, кӯдакҳо завқ мекунанд барои ҳамун гулаш. ва намехел гул андохтам.
ва дар ин ҷо аз рангаму рангҳои тайёр кардем аз ранги сабза ҳамин хел боз ороиш додам, тайёр шуда ҳамин хел. ва дар ин ҷо мехоҳам як ташро гирифта ба шумо нишон диҳам ки чӣ хел омад қабатояш. ҳамин хел тайёр шуд. Ба ҳама иштиёи таом. То видеои оянда дар паноҳи Худо бошед. Раҳмат барои дастгириҳоятон.